Эрлинг Холланд яке аз бозингарони маоши баланддошта дар Англия ба ҳисоб меравад, ки ҳар голи задааш қурбашро баланд мекунад. Ба наздикӣ хабар баромада буд, ки ӯ тақрибан миллион евро дар як ҳафта маош мегирад. маоши Холланд дар асл аз Де Брюйне ҳам пасттар аст, вале бонусҳояш ҷамъу ҷамъ ба миллион мерасад. Савол мешавад, ки ин ҳамлагари 22-сола ин қадар маблағро дар куҷо сарф мекунад? Ана лайкро зер карда тамошоро идома диҳед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Yagex боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. Дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум, хона. албатта ки баъди ба Манчестер рафтанаш Холланд ба худ хона харидан мехост. мо иди он хонае ки ҳоло иқомат дорад гап намезанем. сухан дар бораи виллаи боҳашаматаш дар Марбелаи Испания меравад. ин қасраш дар фазои зебои Марбела ҷойгир шудааст. бино ҳамчунин 77 квадрат ҳавзи шиноварӣ дорад. сауна, таваққуфгоҳи калон, ҳамоми беруна, боғ ва дигар чизҳои лозима дар хона мавҷуд аст. ин истироҳатгоҳи хубе дар таътилҳо барои ӯ аст. Холланд 6.5 миллион евро барои 981 метри квадратӣ сарф кардааст. ана акнун мо медонем, ки Холланд дар вақти ҷоми ҷаҳон дар куҷо рафта истироҳат мекунад. Холланд баъди як моҳ чӣ хел шуда бармегардад, аллакай барои рақибон хоби даҳшатнок шудааст. дуюм, криотерапия. Холланд барои дар формаи олияш будан талоши зиёд мекунад ва ҳамин буд, ки ӯ 50,000 евро барои харидани таҷҳизоти криотерапия сарф кард. Криотерапия ё худ сардкунии мушакҳо роҳи хуб ва зудтари барқароркунӣ аз ҷароҳатҳо ба шумор меравад. ин роҳ аз ҳар гуна дарду ҷароҳат бардоштани мушакҳои бадан варзишгарону эмин нигоҳ медорад. ҳамчунин криотерапия барои тоза кардани кори ҷигару шушу роҳҳои нафас кӯмак мекунад. хулоса Холланд ин таҷҳизотро харидорӣ кард ва дар хонаи Манчестер доштааш ҷойгир кардааст. ҳарорати он метавонад то 200 градус поён равад. ин роҳ метавонад Холландро беист ба майдон барорад ва ҷароҳатҳо, ки қаблан дар Дортмунд аксар вақт дида мешуд, дигар садди роҳаш нашаванд. Холланд метавонад ин бозичаашро дар вақти таътил ба Марбела бурда худро табобат кунад. ба ҳамин хотир ҷаҳони футболӣ дар тарс ҳастанд. вале савол ҳамин, ки ба кадом хонаи Марбелааш мебурда бошад онро. сеюм, хонаи дигари Марбела. ба назар чунин мерасад, ки Холланд шаҳри Марбеларо бисёр дӯст медорад, ки ду хона аз он ҷо харидааст. дар асл он хонаҳо тақрибан 10 дақиқа роҳ байни худ доранд. дуюминаш, ки соли гузашта харида буд, бештар барои оилавӣ истифода мебарад. падари Холланд бозии голфро дӯст медорад ва барои ҳамин онҳо зуд ба Марбела мераванд. ҳатто аксҳои Холланд дар вақти таътилаш он ҷо баъди аввалин бозиаш дар Манчестер Ситиро дида будем. хайр майлаш, боз чӣ аст, ки Холланд пулҳои беохирашро дар он сарф мекунад? албатта ки мошинҳо. чорум, Audi RS7. Холланд қисми ҳаёти худро дар Олмон гузаронид ва ин сабаб шуд, ки ба мошинҳои олмонӣ ошиқ шудааст. ҳамлагари норвегӣ мошини Audi дорад, ки нархаш 120 миллион евро мебошад. вале шумо ба дигар тараф диққат кунед, ки мошини қиматтарини ӯ ин нест. панҷум, Mercedes-Benz GT63. бале, як мошини дигари олмонӣ. Холланд ҳамлагари бисёр босуръат аст ва ҳайрон намешавем, ки ӯ мошини баландсуръат дорад. ӯ яке аз мошинҳои лимитии GT63 дорад, ки суръати 100 км/соатро дар 2.9 сония мегирад. ин мошин ҳамчунин суръати 196 км/соатро метавонад ба осонӣ бигирад. даҳшат, ҳамин хел не? ин мошин нархи 175,000 евро дорад ва фикр мекунам гаронтарин мошин дар гаражи Холланд низ ҳаст. ӯ боз мошинҳои чашмнорас ҳам дорад. шашум, Audi Q7. Audi дигари Холланд. нархи ин модел мошинҳо тақрибан аз 70,000 евро оғоз мешавад, вале оне ки Холланд дорад арзиши 100,000 дорад. ин мошини муҳаррики 3 литра дошта дорои 333 қувваи асп мебошад. боз мошинҳои дигар ҳам дар коллексияи Холланд ҳастанд, ки ҳозир бароятон мегӯем. ҳафтум, BMW M5. M5 метавонад ба осонӣ суръати 195 км/соатро касб кунад. нархи мошин 85,000 евро мебошад. аксари мошинҳои Холланд ин моделҳои олмонӣ мебошанд. ҳаштум, Snickersҳо.
бале, Холланд нафари кроссдустор мебошад. ӯ аз сарфи маблағ дар моделҳои лимитии пойафзолҳо ҳаловат мебарад. боре ӯро бо Травис Скотт Nike SB Dunks дар Манчестер дида буданд. ин бача аз пӯшидани сникерсҳо худро хушҳол ҳис мекунад. агар ин навбард аксҳои Холландро дидед, ҳатман ба пойҳояш аҳамият диҳед. ӯ одатан пойафзолҳои зиёда аз 100 ё худ 1000 евро мепӯшад. нуҳум, сармоягузорӣ. албатта Холланд ақли кофӣ дорад. ӯ на танҳо харҷҳои беҳуда дар ҳаёт мекунад, балки сармоягузориҳои калон ҳам дорад. ӯ саҳмдори ширкати варзишии Hyperice ба ҳисоб меравад. ин албатта яке аз 1000 сармоягузориҳои Холланд мебошад. хай, оиди Холланд чӣ фикр доред? бачаи ба ақл аст ё не? фикратонро дар комментария нависед ва лайкро зер карданро фаромӯш накунед. то наворҳои баъдӣ, хайр дӯстон.